салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи барселона ва канали Барса ТЖ. Шаби якшанбе дар даври 29-ми мусобиқоти Ла Лига Барса дар меҳмонӣ бо РЕАЛ МАДРИД дар майдони Сантьяго Бернабеу қувозмоӣ хоҳад кард. Эл-классикои шаби якшанбе шояд на он қадар бозии ҳангомаомез бошад, зеро фарқияти имтиёзҳои Реал ва Барса бештар аз 10 мебошад ва шубҳанок аст ки Барселона тавонад ба Реал наздик шавад. Айни замон католониҳо бештар такя ба ишғоли чоргунаи беҳтаринҳоро дорад. Реал бошад дар сурати ғолиб шудан дигар Барселонаро ҳамчун ҳариф барои унвони қаҳрамонии Ла Лига эътироф намекунад, чунки рақиби асосии Реал айни замон Севилья аст ва ин даста низ вақтҳои охир имтиёзҳояшро аз даст дода истодааст. Имрӯз мо дар бораи вазъи ҳар дуи даста пурра бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, ин ҳафта моро тоб рақобатҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ интизор аст. Дар Лондон Тоттенхем бо Вест Хэм во мехӯрад. Дастаи Конте бояд баъди мағлубият аз Юнайтед ба худ омада барои топ-4 рақобат бандад. Дар дерби Римӣ Рома Латсиоро пешвоз мегирад. Шогирдони Маурино 8 бозӣ мешаванд ки дар серия А мағлуб нашудаанд. Бозии муҳими ҳафта албатта ки Эл-классико аст. Реал ва Барселона дар формаи беҳтарини худ қарор доранд. Бозӣ бояд ҷолиб гузарад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед бозам шавқовар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса ТЖ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. оғози соли нав барои РЕАЛ МАДРИД бо барор набуд, зеро онро бо мағлубият аз дастаи Алавес шурӯъ намуданд. аз ҳамон замон то ин дам Реал ягон маротиба дигар дар Ла Лига мағлуб нагардидааст ва дар 6 даври охири чемпионати Испания 5 ғолибият дорад ки ин дастҳо вақтҳои охир рақиби Реал дар Ла Лига маҳсуб мешуданд. дар се бозии охир баъди шикаст додани Райо Великано бо ҳисоби 1-0 мадридиё Реал Сосидаро 4-1 ва Малёркаро 3-0 торумор карданд. ҳамлагари Реал Карим Бензима дар бозӣ бо Малёрка дубл намуда бо задани 413 гол беҳтарин нишонзан дар таърих дар байни футболбозони фаронсавӣ гардид. Бензима дар ин омор рекорди ҳамватанаш Терри Анриро шикаст ки 411 гол зада буд. ба шарофати беҳтарин нишонзани Ла Лига Карим Бензима ва Винисиус Жуниор дар ин мавсим Реал Мадрид аз ҳама зиёд 59 маротиба ба дарвозаи ҳарифон гол задааст. аз 66 имтиёзе ки ҳоло Реал дорад 34 онро дар майдони худ Сантьяго Бернабеу ба даст овардааст ки ин беҳтарин нишондод дар байни дастҳои Ла Лига аст. дар бисёр бозии охир дар майдони худ Реал 17 ғолибияту 7 мусовӣ дорад. дар оғози мавсим мутахассисон доири қаҳрамон шудани Реал шубҳаҳои зиёд доштанд, вале бо вуҷуди ба мушкилиҳои зиёд рӯ ба рӯ гардидани Атлетико, Севилья ва Барселона Реал ҳоло бо суръати кайҳонӣ ба унвони қаҳрамонии Ла Лига наздик шуда истодааст. Барселона дар оғози мавсим ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ва ҳам аз ҷиҳати натиҷаҳои варзишӣ ба мушкилиҳои зиёд дучор гардида буд, аммо баъди сармураббии Барса таъин гардидани Хави католониҳо ғайриинтизор ҳоло дар мақоми сегонаи беҳтарини Ла Лига қарор доранд ва дар Лигаи Аврупо низ дастаи Галатасарайро шикаст дода ба даври якчорниҳои ин мусобиқот рухат ёфтанд. дар аввал мақсади Барселона шомил шудан ба чоргонаи беҳтарини Ла Лига буд, зеро ин мақом ба онҳо имконияти иштирок кардан дар даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои мавсими оянда фароҳам меоварад. аммо дар айни замон католониҳо пурра барои ишғоли ҷои дуюм ва соҳиб гардидани медалҳои нуқраи Ла Лига мубориза бурда метавонанд. дар даври гузашта Барселона дастаи Осасунаро бо ҳисоби 4-0 шикаст дод ва ғолибияти чороми Барселона дар 4 бозии охираш гардид. дар 12 бозии охир дар чемпионати Испания Барселона ягон маротиба мағлуб нашудааст ва 8 ғолибияту 4 мусовӣ дорад ва дар 6 бозии охираш ҳатман бештар аз 1 гол мезанад. дар бозиҳои топ дастаҳои Ла Лига бошад католониҳо ба дарвозаи онҳо ба таври анъанавӣ 4 голӣ мезанад. аз ҷумла дастаи Валенсияро бо ҳисоби 4-1, Атлетикоро 4-0, Атлетико Мадрид 4-2 ва ҳатто Наполи Италияро низ 4-2 шикаст доданд. ҳамлагари нави даста Абамянг омори ғайриоддӣ нишон дода истодааст ва сармураббии Барселона Хави иброз намуд ки Ауба барои мо як тӯҳфаи осмонӣ гардид. хотиррасон менамоем ки пеш аз Эл-классико католониҳо як рекорди Реалро шикастанд ва дар мавсими имсола 22 футболбози Барселона аллакай ба дарвозаи ҳарифон гол заданд. дар 6 классикои охир Реал ягон маротиба аз дастаи Барселона мағлуб нашудааст, аммо баъди 4 ғалабаи пай дар пайи Реал қисми асосии бозӣ дар Суперҷоми Испания мусовӣ хотима ёфт ва танҳо дар қисмҳои иловагӣ Валверде голи сеюмро зада ба Реал ғалаба овард. Серхио Бускетс пеш аз бозӣ иброз намуд ки Барселона дигар он дастае нест ки 2 маротиба аз Реал мағлуб гардида буд ва баъди ба имзо расонидани ҳамлагарони нав мо танҳо барои ғалаба ба Сантьяго Бернабеу меравем. вақтҳои охир Барселона ҳамон футболеро нишон дода истода
шудааст ки ба хотири он Хавиро даъват карданд ва мухлисон аз даста интизор буданд. Даста ба худ боварӣ дорад, пурра тӯбро идора мекунад ва дар нимаи майдони рақиб ба онҳо фишор меоварад. Дар 7 бозии охир ҳамагӣ як маротиба дар дербии каталонӣ онҳо мусовӣ намуданд. Дигар ягон даста монеи Барселона шуда натавонист ва ин дафъа мо боварӣ дорем ки Барселона силсила бозиҳои бемағлубияташро дар бозӣ бо РЕАЛ намешканад. Шумо доираи Эл-классикои чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар ин ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, ча то боздид.